Барои хатмкунандагони мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ давраи ниҳоят ҳассос фаро расидааст. Ин ҷавонон имрӯз сари дуроҳаи тақдир қарор доранд ва сарнавишти ояндаи онҳо аз интихобашон вобаста аст. Хатмкунандагон тақдирсоз будани ин давраро дарк менамоянд. Онҳо дар интихоби касб то кадом андоза ҷиддӣ ҳастанд? Оё онҳо барои дохил шудан ба мактабҳои олӣ омода ҳастанд? Барои ба ин саволҳо ҷавоб гирифтан мо ба чанд нафар хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи пойтахт ҳамсӯҳбат гаштем. Оилаи мо зиёӣ аст. Падарам мехоҳад, ки кадом донишгоҳе ки худам мехоҳам, ба он ҷо дохил шавам, чунки дар оянда ман худам ихтисоси худамро гирифтам ва мехоҳад, ки чизе ки хоҳам, худам шавам. Мехоҳам ба Донишгоҳи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба кластери чорум, яъне ҳуқуқшиносӣ, дохил шавам. Чаро маҳз ин касбро шумо интихоб кардед? Барое ки ин ба ман кори хеле шавқовар мебошад ва мехоҳам, ки дар оянда муфаттиш шавам. Пас аз хатми мактаб ман мехоҳам, ки ба Донишгоҳи миллӣ ё ки ба филиали Русия, ки ба номи Ломоносов аст, анҷо рафта, ба сафирӣ, яъне ки ба ҳуқуқшинос, ба кластери чорум рафта дохил шавам. Мехоҳам баъд аз хатми мактаб ҳуҷҷатҳои худро ба Донишгоҳи миллӣ ҳамчун иқтисодчӣ супорам. Чаро маҳзан ҳамин касби хеле мушкилро, ки роҳҳои бисёр хатарнок ҳам дорад, интихоб кардед? Барои он ки ман ин касбро аз синамоҳо дида, хеле ба ман писанд омад ва мехоҳам, ки дар оянда ҳамин касбро интихоб карда, ноадолатиҳое ҳастанд, ки онҳоро, яъне ноадолатиро аз байн барам. Мехоҳам, ки баъди хатми мактаб ба донишгоҳи Московский государственный университет ба шаҳри Москва таҳсил намоям. Ман дар оянда мехоҳам дар донишгоҳи тиббӣ ба номи Абуалӣ ибни Сино дохил шавам. Барои интихоб намудани касбатон падару модаратон розӣ ҳастанд? Албатта, падару модарам ба фикри ман розӣ ҳастанд, маро дастгирӣ мекунанд дар ин роҳ. Аз ҳама калонтарин дарёи Тоҷикистон кадом дарё аст? Дарёи Сирдарё, дарёи Аму. Филиал Московского энергетического института в городе Душанбе объявляет набор абитуриентов на 2019-2020 учебный год. Филиал Московского энергетического института в городе Душанбе является одним из приоритетных вузов республики. Обучение в нем проводится по направлению электроэнергетика и электротехника уровня бакалавр по специальностям гидроэлектростанция и электроснабжение. Качество подготовки специалистов является одним из приоритетных направлений стратегии развития обучения в институте. В филиале функционируют современные лабораторные комплексы, компьютерные классы, мультимедийная система видеоконференц-связи студентов, лингофонные кабинеты, открыта столовая, медицинский пункт, благоустроенный спортзал, укомплектованный современными тренажерами. Прием студентов в филиал осуществляется по результатам вступительных экзаменов за счет бюджетных и договорных форм обучения. На базе филиала функционирует подготовительное отделение, где разработан полный комплекс учебно-методических материалов для абитуриентов. В институте функционируют современные методы преподавания и созданы все условия для подготовки специалистов высокого профиля энергетической отрасли. Киро Авитсена мегӯянд? Авитсина, Синоро, Абуалӣ ибни Сино. Шумо пас аз хатми мактаб ба кадом донишгоҳ дохил шудан мехоҳед? Пас аз хатми мактаб ман мехоҳам, ки дар Донишгоҳи тиббии Тоҷикистон дохил шавам ва дар ҳамон ҷо таҳсил кунам. Ман пас аз хатми мактаб мехоҳам ба донишгоҳи забономӯзӣ, яъне забонҳо, дохил шавам. Шумо чанд забонро ҳоло медонед? Ман то ҳол се забонро медонам: англисӣ, русӣ ва тоҷикӣ хуб. Бо забони англисӣ бигӯед, ки ман ба наздикӣ ба Амрико сафар дорам. Ин ман ба ман Маҳз барои касби интихоб намудаатон падару модаратон розӣ ҳастанд? Падару модари ман ба касби интихоб кардаи ман зид нестанд. Онҳо ба ман ҳамин касбро тавсия карданд. Инчунин, баъде ки ман кам кам ба ин касб фаҳмидам, ба ман фаҳмотар шуд, ман худам ҳам ҳамин касбро интихоб кардам. Дил дар як дақиқа чанд маротиба метапад? Дил дар як маротиба Дар як дақиқа. Дар як дақиқа 360 маротиба. I'm going to America now. I'm going to America. Насиб кунад, донишгоҳи ба номи академик Осимӣ, политехнический, факултети сохтмон, энергетик, баъд қувваи барқ, энергетика, ҳамаи соҳаҳои сохтмончӣ. Ин буд назари чанд нафар хонандагони мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт дар боби интихоби касб. Умедворем, ки дигар хатмкунандагон низ то кадом андоза ҷиддӣ ва тақдирсоз будани ин давраро дарк намуда, вақтро самаранок истифода мебаранд.